ассалому алейкум апа хӯҳарои меҳрубон, дӯстони азиз, тамошобинои канали мо, ҳама каса хуш омадед ба канали мо. дӯстон, имрӯз дар навор тарзи тайёр кардани салати камхарҷӣ бо маззаи осон тайёркунакаш мода нишон медиҳем. Марҳамат бо мо бошед. бубинед барои салати имрӯзаи мо кадом маҳсулотҳо лозим мешавад. дӯстони азиз, дар инҷо 10 дона тухм, кукуруза, варёни колбаса, бодринг, орд ва майонез истифода мебарем барои салати имрӯзаи мо. Мо дар навор чӣ хеле ки нишон додем, 10 дона тухма ҳамроҳи намак духтаро ва 2-3 қошуқ орд хушрӯ карда венчиқати взбиват мекунем. баъди взбиват кардан дӯстон, хушрӯ карда дар сковородкаи ним қошуқча равған андохтагӣ хушрӯ карда пухта мегирем. духтаро, такрор мекунам, анами тухми имрӯза омода кардагимона, яъне ки омлетмона бе равған дар сковородка сурх карда мегирем, барое ки мо салат тайёр мекунем. духтаро, ҳатман бе равған. духтаро, агар сковородкаҳотон атагаш кам часпад, кам равған кунед, ягон ним қошуқ, ягон қатра, зиёд не, бе равған. духтаро, чӣ хеле ки шумо дар навор дидестед, ман тухма ҳамроҳи орд хушрӯ карда лат карда гирифтам, намак андохта ва ба пухтан шурӯъ кардам. дӯстони азиз, дар навор бисёр як аҷоиб метавад ки барои салати мо намихел 3-4 дона маҳсулот дар кор аст, чӣ хел салат мешуда бошад. гуфтагӣ одамо мисол савол метиҳанд ки худошон ба ин салат духтаро беҳад бамазза мешавад, беҳад камхарҷа ва беҳад осон тайёр кунай, бовар кунед, осон ва бомазза. янами маҳсулотое ки имрӯз шумо мебинед ҳамдигариш қатъи ваяйда мувофиқа, яъне ки салатое бамазза мекунад. бубинед, мо намхи омлет тайёр карда гирифтем, тухмамонро хушрӯъ карда сирх карда гирифтем беравған. духтаро, ва реза мекунем. ман хостум ки амхел рулет карда реза кунам, нашид. баъд ду тақсим кардаму баъд амхел печонда реза кардам. духтаро, бубинед духтаро, дар навор ҳамаша нишон додагим. омлетҳои тайёр кардагимона амхел карда реза карда мегирем, тунук карда ранги як оши буридагӣ хушрӯъ реза мекунем. духтаро, ман дар инҷа саросима будам, камтар ғафз шид, лекин шумо метавонед ки бо тунуктар реза кунед барои зебо шудани салатотон. ман амхел карда омлета реза карда гирифтам, дӯстони азиз, ва баъдан колбаса, бодрингро ҳам ба анамин тарз, яъне ки дароз реза карда мегирем, тунук карда. баъд зардии кукуруза андохта ва майонез андохта аралаш мекунем. намак истифода намебарем. духтаро, чӣ хеле ки дидесед амхел хушрӯъ карда реза карда мегирем, дӯстони азиз, ва баъдан шурӯъ мекунем ба реза кардани колбасаи бодринг. апа хӯҳарои азиз, чӣ хеле ки гуфта гузаштам, тамошобинои меҳрубонам, анами салати бисёр камхарҷа ва бомазза, бовар кунед. ман дар баъзе чорабиниҳо, дар маърака, дар тӯй, дар ягон меҳмониҳо салатҳо истифода мебарам. дар унҷа ҳама чиза аралаш дохтагӣ мешаванд, ростӣ маззаҳошон ба ҳамдигар мувофиқ намешавад. ҳаст дар унҷа гриби дорад, колбаса дорад, бодринг дорад, майонез, чормағз ҳатто меандозанд дар салаташон, лекин маҳсулотҳо ба ҳамдигар гуфта намешавад, яъне ки маззаи хуб наметиҳад. ба ҳамон хотир вақте ки шумо ягон пухтупаз мекунед, ягон салат, хусусан ягон чизо мепазед, бо диққат бошед ки анами маҳсулотҳои истифода бурдагитон ҳамдигариш қатъи мисол мувофиқ бошад, да таъми ҳамун вай хӯроки тайёр мекардагитона бамазза кунад. манами салата ростӣ янгай калонӣ ман тайёр мекунам, фақат бисёр бомазза мешавад. дар ҳамаи тӯи маъракаҳо, дар ҳама ҷо тайёр мекунад. бисёр вақт духтаро гӯшти мурғ меандозад ҷӯшонда ва ҳолатҳои кам колбаса истифода мебарад. колбасарам именно варёниша. духтаро, ман ки ҳам имрӯз саросима будам, салата ба заказ тайёр кардам, ростӣ вақти мурғ ҷӯшонда надоштам, ба ҳамон хотир варёни колбаса истифода бурдам. варёни колбасарам духтаро бениҳоят маззаша бомазза кард, беҳад хушромадагӣ буд. хоҳишмандон метавонед ки тухвай мурға ҷӯшонда гӯшти мурғ истифода баред, реза кунед. гӯшти мурғам хеле тунук карда реза кунед, бамазза мешавад. ҳатман вақте ки гӯшти мурға ҷӯшондед, камтарак намак андохта ҷӯшонед, камтарак, барое ки мурғи холи худаш агар ҷӯшонед вабше мазза надорад. ба ҳамон хотир камтар намак андохта ҷӯшонед, бамазза мешавад. бубинед, дар навор нишон додестам духтаро, ман амхел колбасаро саросима тунук ба гуфти худам реза карда гирифтам. духтаро, барои салатмон шурӯъ кардам ба салата давай дохтан. карсони калонда ҳамаи маҳсулотҳоро реза карда дохтам, баъдан майонез андохта аралаш кардам. дӯстони азиз,
баъд апау хоҳарои азиз дар ами вай мо бисёр саволҳо мешаванд дар ватсап, хусусан ватсап духтаро. Ман рақамомо барои ҳамкорӣ мемонам дар экран, рақамомо барои дохил шудан ба группаи ватсапи кории ман мемонам. дар уҷа ватсапи группаи ватсапи ман маҳсулотҳои фурӯшиҳай, суҳбатҳои дӯстонаҳай, мисол апау хоҳарои дар вай группа фақат занҳои ба мо хотира ма ватсапи ман номроша мемонам ки хоҳишмандо дуромада дар ватсапҳои мо дохил шаванд гуфта ва ё барои ҳамкорӣ, барои реклама, барои ягон чиз. лекин бисёр апау хоҳарои мо дар ҳамаи шабонарӯз хаста нашуда ба ватсапи мо менависанд ки ба ширкати Фаберлик кор даъват мекунем, ба ширкати Атоми, ба ширкати Эрсаг, ҳамаи бисёр ширкатҳо буромадианда. рости шаб рӯза нигоҳ намекунанд, соат 2 шабай, дамо 3 шабай. баъзан ҳолатҳое мешавад ки як шаб смс мекунанд, уже одам қариб хоб рафта, уже вай кардагӣ мешавад. Бисёр нороҳат мешавам вақте ки телефони ман дар ними шаб смс мешавад ё ягон занг мебиёд. Ман сахт нороҳат мешавам ки дӯстони азиз, ман сахт нороҳат мешавам ки бо хештаборонам, бо наздиконам ягон ҳодиса рух дода бошад гуфта ман сахт метарсам аз ин чиз. ба ҳамун хотир илтимос мекунам апау хоҳарои меҳрубонам, дӯстони азиз, касоне ки моро ин лаҳзаот тамошо доранд, дар ҳами ними шаб смс карда моро нороҳат накунед. шахсан ман худам ва духтароe ки дар группаи ман иштирок доранд бисёр ҳастанд. онҳо ҳам аз ин чиз шикоят мекунанд ки мисол амихе шабу рӯз ба мо менависанд гуфта ба корҳо даъват мекунанд. ҳарчанде ки менависем ки кор намекунем, бо мисол дигарошон омада менависанд, мегӯянд илтимос апау хоҳаро хеле корҳоро накунен, мисол ҳамаи чӣ вақти соати хича дора. ба ҳамун хотир дӯстони азиз, ҳамаи чӣ вақти соати хича дора, хусусан апау хоҳарои азиз. ҳозир бубинен чӣ хел асри 21 ҳамаи чӣ тараққиёт кардагиай. ҳамин инстаграм медроем, рекламаи ҳамин ширкатҳо, ватсап группаҳо медроем, рекламаи ҳамин ширкатҳо, фейсбуку вай даже дар яндексоям буромадестай, бовар кунен. дар ҳамаи ҷо анами ширкатҳои рекламаош ҳастай, ба кор даъват мекунем, рақамошон мондагӣ, ширкатҳошон навистагӣ, фаҳмондагӣ. агар одамо хоҳиш дошта бошанд, одамое ки кор кованд, агар коркун бошанд, бовар кунед ва ё худшон шуморо кофта меёванд. барое ки чӣ хеле ки гуфтум, ҳозир рекламаҳо хеле кифоя ҳаст ки мардумо ба кор даъват кардестиянд. ба ҳамун хотир худтонам заҳмат натиҳен, морам нороҳат накунен. мисол вақту бевақт навистана мисол бас кунен апау хоҳаро. шахсан худи мада барое ки ман ягон ширкатда кор намекунам. ай ҳаматон манзара мепурсам, ман дар ягон ширкат кор намекунам ва дар кадом ширкат кор карда будам, накарда будам. ин як иштибоҳи ман буд ва дигари иштибоҳ ман такрор намекунам. дӯстони азизам, ба ҳамун хотир илтимос мара дигар шахсан нороҳат накунен ва духтарои дар ватсапи ман будагирам нороҳат накунен. апау хоҳаро, агар мо худмон кор ковем, агар мо хоҳем дар ягон ширкат кор кунем, ҳатман ба шумо, яъне ки ба намояндагони ҳамин ширкатҳо муроҷиат мекунем. дӯстони азизам, хоб апау хоҳарои азиз, чӣ хеле ки шумо диден, мо салатмона тайёр кардем, хушрӯ карда ҳамаи маҳсулотош андохта, майонез қати аралаш кардем. духтаро, чӣ хеле ки шумо дидестен, ҳамаи маҳсулотҳои аралаш карда реза кардем. аввал хушрӯ карда як намуд карда реза кардем ва баъдан майонез андохта, ҳамаи маҳсулотҳои андохта аралаш кардем. дӯстон, бо ҳамин салати мо омода шид. духтаро, чӣ хеле ки гуфтум, маҳсулотҳои бениҳоят дастрастай, бениҳоят осон тайёркунай ва беҳад бомаззаҳай, маҳсулотош бо ҳамдигарош мега. дӯстон, чӣ хеле ки дидем, ман дар лаганчаи калон тайёр кардам, барои як чорабинӣ буд заказ. духтаро, баъдан трайфел заказ шид. дӯстони азизи ман трайфел карда будам, ҳозир ҳамҷода ҳамаша навошта нишон дода мегзарам шумода. ин апау хоҳаро азиз, чӣ хеле ки диден, салати мо омода шид. мехе тарелкачаҳо да мегирем. ман болошда духтаро кунҷут мешапам барои боз ҳам зебо шиданаш. шумо метавонед ки дар ин салат болгарский сирхам андозен, ҳам зебо, ҳам бамаза мешавад. дар инҷа духтаро, ман шумода трайфелома нишон додастам. заказ буд, трайфел кардам. духтаро, ишда духтаро, ман вай дохтум, вишнёвый ҷем андохтум, бисёр бамаза шидагӣ буд, карамелни када 4 слой қати тайёр кардам. духтаро, беҳад бамаза буд. ва апау хоҳарои меҳрубон, касоне ки нороҳат шидан аз суханҳои ман бахшиш мепурсам ва моро туғри фаҳмед. духтаро, бисёр вақту бевақт менависанд, ба ширкатҳо ба кор даъват мекунанд. баъзеҳоша навистагим ки кор намекунам, боз ҳам мада саҳар хеста боз сабшие навистагиам.
ба ҳамон хотир дӯстони азиз, апа ва хоҳарои меҳрубонам, хостем ки имрӯз видео кунам баҳри шумо. ҳам тарзи тайёр кардани салат нишон диҳам, ҳам дар бораи анамин як мавзӯи хурдакак суҳбат кунам. Рости бисёр апа ва хоҳарои мо шавҳар доранд, ҳамаи мо шавҳар дорем ва бисёрашон шавҳарошон бадрашк аст, бисёрошон аз шавҳарошон мисол вая намемонандшона ва ё ватсапҳои мо дохил шиданд ки ҳамроҳи мо суҳбати дӯстона кунанд, ягон масъалашона буд кунанд, ягон харид кунанд ай мағозаи мо. Лекин ба группаи мо дохил мешаванд, бечораора дигар группҳо бурда, дигар ширкатҳо кор дават карда шабу рӯз нороҳат мекунанд ва ё омада аз мо шикоят мекунанд ки мо ба группаи шумо дохил шидем, ҳам хеле кору сар шид гуфта. Ва шахсан худам духтаро мегӯм ки ватсапи кори ма медуранд ва айсар то бега даъват мекунанду даъват мекунанд. Баъзеҳожа мегӯм ки нема кор намекунам, лекин гашта гашта боз менависанд. Ҳамун сообщениёшон вторник, среда, пятница, воскресенья меистанд ҳамхе. Негуфтагим бо дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфтум, ман ва ёда ответи негуфтагим ва ё бомада навистагиан. Ба ҳамон хотир имрӯз хостам ки ба ҳама одамон муроҷиат кунам. Касотон дар гапҳом сахт расида боша, ай ҳаматон бахшиш мепурсам дӯстони азизам. Хай тамошобинои гиромӣ, то наворҳои оянда бо мо бошед. Подписатсия кардана, лайк мондана фаромӯш накунед. Ҳаматона мо дӯст медорем. Хай дӯстони азиз, бо мо бошед.